катим Шаҳроми Абдуалим дуэт хонд, яхе мардум фикр мекунанд, ки ҳо мо мегардем ё ки мо якҷояем ё ки мара гирифтаге, ки ҳо ба наздикӣ, иншоаллоҳи раҳмонӣ, ака, авлоде ки мара майда будум, айхона задан, сир кардан, пеш кардан, бо ман ҳоҷи номи вайора бардорам. Муаррифӣ кунед. Муаррифӣ кунед. Намешавад ки Намехоҳам. тағйир диҳед амона? Не. Ба номи модаратон кунед? Не, не. Тӯйро дар куҷо баргузор мекунед? Ҳамин дури Душанбе. Шумо асосан шабҳо кор мекунед дар тарабхонао, албатта ҳамчун сароянда. Буд ҳо вақтҳоеш, ки шабо мебиромадам, тарабхонаода кор мекардам. Бигираму бо хеле ранги вай ҷин Аладдина файрод, Аладдин ҷина файрод мекунад ку, мега орзуҳои мара вай бао хеле мехоҳам. Пули қалинга овардаед пешакӣ? Мо қалин мебарем. Боз дар Тикток ҳар гуна ҷавоно қатъи суҳбат мекунем, ба филм ба ҳамин хотир бо шавқовара. Шояд аз Тикток ҳам домода пайдо кардем. Аз кадом кори мардҳо шумо дар ғазаб мешавед, шуморо хуш намеояд? Агар шумо аз рехтани мӯи сар ё ин ки аз беришӣ, аз лоғарӣ, беиштиёӣ будан, аз вазни нолозима, простатит, дарди дил, дарди гурда, дарди меъда ва ё ин ки хунугирифтагии рӯдаҳо азият мекашед, пас бо ин рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед, каме аз бемории худ маълумот диҳед. Доруҳои гиёҳи лозимаро ба шумо ширкати Шифофармо тавсия медиҳад. Audio Jungle. Дуруд, бинандагони азиз! Барномаи навбатии «Овоза ва ҳақиқатро» аз канали Тоҷикон Груп тақдими шумо мегардонем ва ин лаҳзаҳо меҳмони барномаи мо ҳастанд овозхони зебо ва хушсадо, ки миёни шумо маҳбубияти зиёдро касб намудааст, Ганҷинабону. Хуш омадед! Зинда бошен, ака Абдураҳмон, сарбаланд бошен. Ва ташаккур мегӯем ба шумо, ки даъвати моро қабул кардед. Зинда бошен. Ва мухлисони азиз, шумо дар комментариҳо бисёр савол кардед аз мо, ки Ганҷинабонуро ба барнома даъват кунед ва шунидед, ки гӯё ки ӯ ба шавҳар баромадааст ё ин ки ба шавҳар мебарояд. Ва баъзе мухлисон суол карданд, ки гӯё ки Ганҷинабону маҳз бо Шаҳроми Абдуҳалим оиладор шудааст ё ин ки мешавад. Ҳамин гуна сару садоҳо буд ва биёед, суҳбатро аз ҳамин ҷо шурӯъ мекунем, чун барномаи мо «Овоза ва ҳақиқат» ном дорад. Аз овозаҳо ва аз ҳақиқатҳо мегӯем ва дуруди ҳамаи мухлисонро ба шумо низ мерасонем. Сарбаланд бошен, акай Абдураҳмон. Не, ки и гап дурӯғай. Ман ҳеҷ вақт ҳеҷ чиза отрицать намекунам, то что мара катим Шаҳроми Абдуалим дуэт хонд, яхе мардум фикр мекунанд, ки ҳо мо мегардем ё ки мо якҷояем ё ки мара гирифтаге. Не, и гап дурӯғай, ба ҳам ин чизам шиданаш номумкин. Шиносоии шумо бо Шаҳром чӣ гуна сурат гирифт? Бори аввал бо пешниҳоди кӣ дуэт хондед? Бо пешниҳоди Шаҳроми Абдуалим дуэта хондагиемо, лекин чӣ гум? Фақат дуэт хондед? Фақат дуэт хондагиемо, ҳамкорӣ дорем. Миёни шумо ягон ишқу муҳаббат нест? Ин овозаҳо ҳақиқат надоранд. Манам фикр мекунам, ки мухлисон ба саволи аввали худ посух гирифтанд. Ва нисбати саволи оне, ки шумо гӯё ки ба шавҳар мебароед ва аз рӯи баъзе маълумотҳо гӯё ки дар Федератсияи Россия шумо тӯй кардед аллакай. Не, ами охирон боре, ки Федератсияи Россия рафтагӣ будам, Федератсияи Москва, ҳамуҷода рости гап Шаҳри Москва. Не, Федератсияи, ҳамуҷода, рости гап, ман барои съёмкаи бозӣ рафта будам, розыгрыш мондагиам, барои ҳам рафтам, 3 рӯза обратно гаштам, омадам. Ягон гапи ча хеле ман шавҳар кардам, омадам, не, хеле гап набуд. Ният доред? Ният ҳасте, ки ҳо ба наздикӣ, иншоаллоҳи раҳмонӣ, ака, мекунем шавҳар, чима не. Домод аниқ аст, тайёр аст? Пули қалинга овардаед пешакӣ? Мо қалин мебарем. Баръакс шудагия. Ва гуфта наметавонед, ки домод кист? Не, ман иша гуфта наметавонам, шарт нест ки бо Санъаткор аст? Санъаткор не, нест. Овозхон нест? Не, яке шава домода овозхон мекунем. Ба шарте ки овозхон мешавам, дигар қати шумо дуэт мехонам, қати Шаҳром не. Як чизро бисёр мухлисон пурсон шуданд: шумо дар клипҳоятон, дар барномаҳо фақат Ганҷина, Ганҷина Бону, насаби шумо, яъне фамилияи шумо вуҷуд надорад. Барои чӣ ба мухлисон шумо фамилиятонро намегӯед? Барои чӣ ки дар кор нест ҳамин ё насаби ман. Шарм медоред ё Шарм не, ман шарм намедорам ҳеҷ вақт ай фамилияи худам. Ман як барномае, агар кира тамошо карда бошем, барномаи Раҳимпрора дар бораи зиндагӣ нақл кардагӣ будам. Ман ҳеҷ вақт фамилияи худма дар ягон ҷо намегӯм. Ин намемонам, ки бинависам фамилияи мара. И ҳеҷ кам намедонам фамилияи ман. Барои чӣ? Сабабаш дар чӣ бошад? Сабабаш дар ҳамие, ки ман намехоҳам, ки то что авлоде, ки мара майда будум, ай хона задан, сир кардан, пеш кардан, бо ман ҳоҷи номи вайора бардорам. Муаррифӣ кунед. Муаррифӣ кунем. Намешавад, ки Намехоҳам. тағйир диҳед амона? Не. Ба номи модаратон кунед? Не, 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 падарма хеле зиёд дӯст медорам, барои ҳамқа не. Ба хотири падартон ҳам фамилиятонро ошкор кардан намехоҳед, ҳам тағйир додан намехоҳед. Бале. Саломат бошед. Чаро Тиктокро ин қадар дӯст медоред? Барое ки единственный ҳамн Тикток дай чи мегӯянд, эффектҳои нормалӣ. Пул кор мекунед? Не, эффектҳои нормалӣ дар Тикток пул кор кунӣ, анку вайош ҳама медонанд, ки о Тикток сум метавон, лекин чӣ хел гӯ, мо бисёртар барои ҳамин роликниву ҳамин чизон бисёрай, нормальная, хушрӯй, зурай, фасонай. Пул кор намекунед аз Тикток? Мекунем кам кам, чӣ ба. Кам кам. Ҳозиражда кам. Баъд, вақт кам шуда. Боз дар Тикток ҳар гуна ҷавоно қатъи суҳбат мекунем, ба филм, ба ҳамин хотир бо шавқовара. Шояд аз Тикток ҳам домода пайдо кардем? Не. Ёфтам, Ман ёфтам. Тикток пайдо накардам, не, ки ман гуфтагим, ки ай социальный сети вообще ман ягон кас кати гапам намезанам и намегардам. Не, вай ай Тикток наёфтам. Шуморо пайдо карда ё шумо ӯро? Хай, конечно, намедонам, вай мара пайдо карда, ман вай пайдо кардам, ки хай. Ё ҳарду? Ё ҳарду. Хуб, мегӯянд, ки шумо асосан шабҳо кор мекунед дар тарабхонао, албатта ҳамчун сароянда. Буд вақтҳоеш, ки шабо мебиромадам, тарабхонаода кор мекардам, ҳофизагӣ мекардам, дар живоё мегаштам, не ки ҳози не, ҳози камтар кором зиёдтаракай, наметавонам, фақат ай пишти ҳози съёмка, клип, хеле чизо. Баъд манбаи даромад аз куҷо меояд? Манбаи даромади асосии сарояндаҳо ин аст: тарабхонаҳо, аз банкетҳо, консертҳо, тӯйҳо аст. Ана банкет файрод кунанд, мерам, ай Мерем. банкетҳо мешава, ай тӯйҳо мешава, не ки хеле шабона ки равам дар ягон ресторан кор кунам, хеле не. Ганҷинабону, бештар аз чӣ асабӣ мешавед? Бисёртар ҳамин дурӯғ мегӯянд ё ки преданный меши, преданный намешаванд, кати дар ҳамун чиз Хиёнат асабӣ бад мекунанд. мешавад, хиёнат мекунанд. Боз аз чӣ? Ҳамин вақте ки гап ба нагирифтан ё ки ҳамин фиреб мекунам ку, ана ҳамин момента ман асабӣ бад мешавам. Аз кадом кори мардҳо шумо дар ғазаб мешавед, шуморо хуш намеояд? Аз кадом кори мардон? Ай бисёр савол ҷавоб кинира. Ина ман қад шумо суҳбат. Асабом не, саволҳои бемаъне метиҳанд. Яхе савол метиҳанд, вот марде ҳаста, ки саволо мета, бо обратно ҳамун савола дига хитоб метиҳа ку, анам хеле уже, анам хеле да асабӣ мешавам. Слишком. Мардое, ки дар зиндагии шумо буданд, кадом ҳолатҳо шуморо асабӣ мекарданд? Ана шавҳари якуматон ё баъди ӯ, намедонам, бо ягон нафари дигар шояд робита доштед, кадом ҳолатҳо шуморо Не, асабӣ аки мекарданд? Шавҳарам кати ягон коруш мада асабӣ намекунам, мара ягон коруш. Намекард? Намекард, намекунам. Ин намекунам. Дигар дӯст доштаатон чи баъди ӯ? Баъди ӯ ҳо буд одаме, кати мегаштум, шахсе кати мегаштум, ки ҳами асабӣ чӣ мекард, ки чӣ хел гум, вот когда гуфтестам ку, гапта намегир ё ки гапта бигирам, майли, ӯ некине хеле асабода чӣ хел выжимать мекард, то что чӣ хел гум, бифаҳмонам шумода, дурӯғ мега ку ё ки ина як ҷо мерава, намегадаги ҷо, ай чӣ хеле ки вот каждый шаг мефораш, ки мара бифаҳмадаги ҷо будаги ма амада намефорида, ки вай бига худаш, когда дани дига одам мефаҳмам ку, ана ҳамҷо бесид мешавам, мегӯм раван кишм шада, короче. Аз ҳама хислати бади мардҳо, ки ба худи шумо писанд нест? Мошенникӣ, мошенникам ку, камкам шайтонӣ мекунам. Алфонс. Алфонс, дукуна, дуруя. Ҳама хел мардҳо буданд дар зиндагии шумо, мардои алфонс, ки аз шуморо истифода бурданд? Буд, буд, буд. Аз ҳисоби шумо мехӯрданд, мегаштанд? Буд. Ассалому алайкум, бародарони азиз. Ина бозии ма давом додастай. Рости гап, дар бозии ма сета мошин, хеле ки гуфта будам шумора, дута Volkswagen Polo, якта Kia Rio. Инамиё мошинчаҳои моанд. Количествои билети ма уқа пури бадам нест, дӯстои азиз. 3500 дона билетай, 1500 рубл нархи билети моҳай. Шумо метавонед бо нархи арзон соҳиби нами сета мошинчаҳои мо шавед, дӯстои азиз. Баъдан беғарзаи ин се мошинча бо мо конвертҳои пулӣ дорем. Дар конверти пулии мо ҳашта 50 000 рубла, 10-та 20 000 рубла, 20-та 15 000 рубла ва шастаи дигар 10 000 рубла. Касоне ки ай билетҳои мо харидорӣ менамоянд, ай 10-та билет зиёдтар, як билет подарка мешавад барои шумо. Бозии ма дар канали Ганҷинабону, яъне канали худам дар рафтаистай, дӯстои азиз. Ҳама каса ҳаракат кунен, бахти худтона бисанҷен, ҳаракат кунен, ки ба 1500 рублу қапуле набуде, шумо мошинчаи мумкин дар тақдиртон боша, мошинчаи Kia Rio или Volkswagen Polo дута дорум. Дӯстои азиз, марҳамат кунен, мошинои маро якбор тамошо кунед. То хонагиёшона нигоҳ мекардем. И хеле варианту, хеле возможностьҳо будина, ки хай, худо ба шукр, халос ёфтем ай хеле чизо. Аз ҳама мулоқоти ошиқонаи хотирмон бо кӣ доштед, дар куҷо, гуфта метавонед? Конечно. Свидание ки то ҳол фаромӯш намекунед. Шавҳарам кати якҷода то ҳол фаромӯш намекунам. Чӣ гуна буд, чӣ гуна сурат гирифт? Намедонам, шуморо ба кино бурд ё ба ягон тарабхона? Не, гиҷо тарабхона, кино. Я парк да шиштагӣ будем. Ана ҳамин кор ай хотирам намеброяд. Просто шиштагӣ будем, гап задеста будем. Вақте ки патруло мегаштам ку, ана унҷа наваё мебиям, ман очама занг мезанам, ки очаи ман пешакӣ буфаҳма, мара ҳичи нага. Ва хай, мо мегаштем, хеле чӣ будем, номушчаи зану шавҳар набудему. Фотиҳа будем. Фотиҳа будем, мегаштем фақат. Амхели приключения ҳамун рӯз ай хотирам не ки намеброяд, то ҳозира дар хотирам аст. Як як ёдам да мебия, хандам мегирам. Патруло қапидана, ғам додан. Баъд ин қадар шавҳартонро дӯст медоштем, сабаби ҷудоиро дар чӣ мебинед? Хиёнат, нофаҳмӣ? Дар байни маву шавҳарам на хиёнат буд, на нофаҳмӣ буд, на ягон чӣ. Просто инам хе ма ҳамин чиза гуфтаам наметавонам, ин чӣ кунам, нагем амирам хуба. Ҳоло тамоман робита надоред? Не, ака, барои хеле баён не, надорем. Як духтарча доред? Меоянд, хабар мегиранд, кӯмак мекунанд? Пушаймон нашудед? Не, пушаймон нашудем. Мегӯянд, бахт бахти аввала, бахти дуюм тай подвалда. Не, ака, бахти дуюм мумкин болои сар набошад. Не, ози пушаймон, ака, барои ҷудошавимон ай ҳар ду тараф буд. Чӣ хеле ки ай ҳар ду тараф розигӣ буд барои гирифтан, ай ҳар ду тараф барои ҷудошавӣ буд, розигӣ буд. Дубора ба шавҳар набаромадед? Не. Вале ният доред, гуфтед, домод ахай намегӯен ки аст бошад. Атр, хӯрок ва либоси дӯстдоштаи шумо? Атр, духӣ, кадом духиро бештар истифода мебаред, ки шавҳари ояндатон ба шумо ҳамун духиро харид? Не, духиҳои ман, рости гап, ман духи на, чӣ гум, мешапам, кам мешапам, аҳамият наметиҳам. Як боре ки харидам, ҳамонро поли мешапам, мебурам, мерам ва дига ба ҳамон намехарам. Кадоми дахай маъқулам, ба ҳамин бӯи танаи худам маъқул боз мебурам. Барои шумо фарқ надорад ки кадом духӣ аст? Духи чӣ хеле бошад, не ки хӯроки дӯст медоштам ва яй соус. Соус. Либос чӣ? Либоси дӯст медоштам либоси миллие, ки баъд иногда кам мепӯшумша, лекин наз мебинам, когда бод ба стили худам будузам. Аз зиндагӣ чӣ мехоҳед? Аз зиндагӣ хушбахтӣ. Яъне фақат мехоҳед, ки ягон ҳамун ҷавонмарди орзуҳои шумо пайдо шавад. Бигираму бо хеле ранги вай ҷин Аладдина файрод, Аладдин ҷина файрод мекунад ку, мега орзуҳои мара вай ба хеле мехоҳам. Баъд рафту ҳамун ҷавонмард пайдо шаваду гӯяд, ки Ганҷинабону, дигар суруд нахон, рӯи саҳна набаро, баромад накун, ман тура ба занӣ мегирам, хушбахт мекунам, шумо розӣ мешавед? Конечно, хӯрдаву пӯшонда бутона, яъне ки ҳама ҳаракатҳое ки ҳози ман кардастам, барои чӣ? Единственное, ман ҳо як духтарча дорам, як фарзанд дорам. Вақте ки мурдӣ, намебарӣ ҳамка чиза қатӣ, не ки гуфти ҳамо гапҳо, ки ояндасоз дорӣ ку, фарзанди ман ояндасози ман мешавад. Мумкин ҳамуда бояд ягон чи ман кунам, ҳамин ҳози ёшимда. Барои ҳамқад одам ба як вай цель мемонад, ки то что ман ина ҳофиза шидам, бояд ман ҳамин чиза ба даст биёрам, бояд ман ҳамин чиза бишам. Барои ҳамун бутона орзуое, ки ман дар кӯдакӣ доштум, ҳози ман ҳамун чизоро бояд ба даст биёрам, оварда натонистесам, бутонам, чӣ ба не? Хай, ҳастай одаме, ки метонам, мегирам, гуфтестам. Яъне ки шумо омодаед ба хотири хушбахтии оилавӣ шуда тарки саҳна кунед, дигар рӯи саҳна набароед, суруд нахонед. Ман фикр мекунам, ки чунин нафар ҳатман пайдо мешавад, чунки ба ин шарт на ҳама санъаткорон розӣ мешаванд. Бисёр санъаткорон ба хотири санъату ҳунар шуда аз оилаву аз шавҳару аз ҳама чӣ даст мекашанд. Вале, мухлисони азиз, бибинед, ки Ганҷинабону ба хотири хушбахтии оилавӣ омода аст, ки тарки саҳна кунад. Ва тӯйро дар куҷо баргузор мекунед? Душанбе. Душанбе. Ҷумҳурии Душанбе. Саломат бошед. Бениҳоят духтари шӯхтабиат аст Ганҷинабонуро. Мо тӯли чандин сол аст, ҳанӯз сароянда набуд, ки мешинохтам. Бисёр як духтараки хоксор, духтараке, ки вақте бо ӯ суҳбат мекунӣ, эҳсоси хастагӣ бале, тамоман дида намешавад. Чӣ орзуҳо доред, ки ҳанӯз амалӣ нашудааст? Як ду орзуи дига мондагия, ки ҳамон амалӣ нашудаянд. Иншоаллои раҳмонӣ, ай хурдим кай ки чизе ки ай дил гузарондам, ҳамон чиз шудай. Иншоалло, худам да боварӣ дорам, мешавам. Махфӣ аст, махфӣ аст, намегӯем. Махфӣ, бале. Ман акун тахмин мекунам, ки ба шавҳар баромадан, шавҳари хуб меёбем, аз канал ба шумо метиҳем. Баъди барнома бо вариантҳо пайдо мешаванд, ауксион мегузаронем. Дуюм, як мошин, ин орзу доред. Ман духтаро бисёр нағз мебинам мошина, тамғаша вай кунам. Сеюм, хона. Ма ҳо анами чизе, ки вақте ки мо майда будем, модари ман хонаи моро фурӯхта, ки дига хонаро гирифтагия. Яъне ки ду хонада будем, ду хонагада будем, се хонага кад. Хонара ман мехоҳам, ки ҳамин як орзуе, ки дорум, ҳамун хонае, ки буд, ҳамура ма бихарам обратно, хонаи авваламона бигирам. Инаме қа орзу дорум, ҳам қа орзумда, иншоаллои раҳмонӣ, ҷамъ кунам, мешава як. Мешавад, бо шавҳартон ба шумо кӯмак мекунад, ду нафара ҷамъ мекунем, соли 2067 қатори ҳамун метрои шаҳри Хуҷанд хонаро мегирем. Саломат бошед, Ганҷинабону. Ва дар охир ба мухлисон чӣ таманниёт доред? Дар охир дар мухлисон ҳам қа таманниёт дорам, ки Худованд ҳамавақт сарбаланд бошанд. Ғарибое, ки маро тамошо мекунед, як ҷаҳон ташаккур барои дастгириётон. Ҳар як дастгирии шумо пешравиҳои мо мешавад. Ҳар як боре, ки шумо мегӯен, апай Ганҷина ба пеш, ё ки мегӯен, ки Ганҷинабону беҳтарин, ма бисёртар вай мешавам, ки мехоҳам, бисёртар ҳавасманд мешавам, мехоҳам ягон чизи нав ба нав шумода пешкаш кунам, пешкаши шумо кунам. Боқӣ ҳами сарбаланд бошену паноҳи Худо бошен, куҷое бошен, набошен. Зинда бошед. Ва мо низ талаб мекунем аз даргоҳи Худованд, ки шумо ба ҳама орзуҳои неки дилатон бирасед. Бори дигар хуш омадед. Бинандагони азиз, меҳмони барномаи Овоза ва ҳақиқат буданд овозхони ҷавон ва хушсадо Ганҷинабону. Ва шумо ба хотири дастгирии канали мо ба барномаи VPN даромада, барномаҳои моро тамошо кунед ва дастгирии шумо пешравии барномаҳои нави мо мегардад. Хайр, то барномаҳои дигар.